салом бинандагони гиромӣ, барномаи инсон аст манзури шумо. ёдовар мешавем ки дар барномаи қаблӣ дар бораи сохт, қисм ва аҳамияти дандон дар ҳаёти инсон маълумот дода будем. Дар барномаи навбатӣ бошад, мо дар бораи бемориҳои дандон барои шумо маълумот хоҳем дод. саломатии дандон яке аз ҷузъҳои муҳими саломатии инсон ба ҳисоб меравад. бо вуҷуди ин, имрӯзҳо бисёре аз одамон ба бемориҳои гуногуни дандон гирифтор мешаванд. сабаби асосии чунин бемориҳо риоя накардани қоидаҳои гигиенаи даҳон, истеъмоли зиёди шириниҳо ва дер муроҷиат кардан ба дандонпизишк мебошад. яке аз бемориҳои маъмули дандон кариес аст. ин беморӣ бо осеб дидани қабати берунии дандон оғоз ёфта, тадриҷан ба қисмҳои амиқи он мегузарад. дар натиҷа дард пайдо шуда метавонад ба вайрон шудани дандон оварда расонад. бемориҳои дандон яке аз мушкилоти паҳншуда ба ҳисоб мераванд. аксари одамон дар давоми зиндагӣ ҳадди ақал як маротиба ба дарди дандон, илтиҳоби милк ё дигар мушкилоти даҳон рӯбарӯ мешаванд. бемориҳои дандон на танҳо ба қобилияти хоидан таъсир мерасонад, балки метавонад ба саломатии умумии организм низ таъсир расонад. бемории дандон яке аз бемориҳои ки бисёр паҳн гаштанд. аз он ҷумла дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин беморӣ тибқи маълумотҳои дастрасшуда мавқеи аввалро дар бар мегиранд. ин пеш аз ҳама бемории кариес, оризаҳои кариес, бемории пардаи лобии коки даҳон ва бемории пародонт. кариес яке аз бемориҳои маъмултарини дандон ба ҳисоб меравад. ин беморӣ раванди тадриҷии вайроншавии бофтаҳои сахти дандон, пеш аз ҳама эмайл ва баъдан дентин мебошад. кариес дар натиҷаи таъсири бактерияҳои ковокии даҳон ба вуҷуд меояд ва агар сари вақт табобат карда нашавад, метавонад ба қисмҳои амиқи дандон расида, боиси дарди шадид ва аз даст рафтани дандон гардад. кариес ин раванди патологӣ буда ба деструксияи бофтҳои сахти дандон оварда мерасонад. пеш аз ҳама раванди кариес ва омилҳое ки ба саршавии кариес ва пайдоиши кариес оварда мерасонанд, ин яке аз микроорганизмҳое ки бисёр маъмулан стафилокок мутанс мегӯянд, яъне барои пайдоиши кариес мусоидат мекунад. аз он ҷумла масалан ғизое ки дар байни дандонҳо мемонад, ин ҳам яке аз омилҳои пайдоиш. дурудароз истифода бурдани тамоку ва дигар омилҳое ки аз он ҷумла аз худи шахс вобастагӣ калон дорад, ин ба сустшавӣ ва деминизатсияи бофтҳои сахти дандон оварда мерасонад. дар даҳони инсон ҳамеша бактерияҳо мавҷуданд. вақте ки мо ғизо, махсусан шириниҳо ва маҳсулоти дорои карбогидратҳо истеъмол мекунем, пасмондаҳои онҳо дар сатҳи дандон мемонанд. бактерияҳо ин мондаҳоро ба кислота табдил медиҳанд. кислота бошад эмайлро, ки қабати муҳофизаткунандаи дандон аст, тадриҷан вайрон мекунад. агар гигиенаи даҳон дуруст риоя нашавад, дар рӯи дандон бактерия ҷамъ шуда, шароити мусоид барои рушди кариес фароҳам меорад. гигиенаи шахсии ҳар як шахс yoki гигиенаи шахсии ҳар як шаҳрванд роли муҳимро дар пешгирии бемориҳои кариес ва оризаҳои кариес мебозад. аз он ҷумла дар як рӯз 2 маротиба шустани дандон ва истифодаи омилҳои берунӣ ва дарунӣ ки маҳз ба инкишофи бемориҳои кариес ва оризаҳои кариес оварда мерасонад, ин ғизои нодуруст истифода бурдани маводҳои индивидуалӣ, аз он ҷумла чуткаи дандоншӯӣ, хамираи дандоншӯӣ ва сари вақт нашустани дандонҳо ба бемориҳои кариес оварда мерасонад. инкишофи кариес одатан аз пайдо шудани доғи сафед дар сатҳи дандон оғоз меёбад.
дар ин марҳила эмал заиф мегардад, аммо ҳанӯз сурохӣ ба вуҷуд намеояд. Агар чораандешӣ нашавад, эмал шикаста ковокии хурд пайдо мешавад. баъдан осеб ба қабати дентин мерасад, ки нисбат ба эмайл нармтар аст. дар ин ҳолат шахс ҳангоми нӯшидани оби хунук, чойи гарм ё истеъмоли шириниҳо дард ё ҳассосият эҳсос мекунад. дар марҳилаи охирин сироят ба пулпа, қисми дохилии дандон, ки дорои асаб ва рагҳои хун мебошад, мерасад. ин боиси дарди сахти набздор мегардад ва табобати ҷиддиро талаб мекунад. марҳилаи асосӣ аз 4 марҳила иборат аст. пайдоиши кариес, ин якум пайдоиши дохҳо дар қисмати дандон, баъдан кариеси сатҳӣ, кариеси миёна ва кариеси чуқур. ино 4 марҳилаҳое мебошанд, ки ба пайдоиш ё гӯем кариес сабабгор мешаванд. нишонаҳои асосии кариес аз пайдо шудани нуқтаҳои сиёҳ ё қаҳваранг, сурохӣ дар дандон, ҳассосият ва дард иборатанд. баъзан дар марҳилаи аввал беморӣ бе дард мегузарад. бинобар ин муоинаи мунтазами духтури дандон аҳамияти калон дорад. агар кариес табобат карда нашавад, метавонад ба илтиҳоби асаб, пулпит, абсеси дандон ва ҳатто паҳншавии сироят ба бофтаҳои атроф оварда расонад. дар ҳолати вазнин дандонро кандан лозим меояд. оризаҳое ки баъд аз пайдоиши кариес яъне ба вуҷуд меоянд, инҳо ба ин оризаҳо пулпит ва периодонтит ва дар оянда ба бемории омӯсӣ ва ғайри омӯсӣ оварда мерасонад, аз он ҷумла периодонтит ва периостити ҷоғҳо. аз ҳамин хотир ба маълумотҳои дастрасшуда, кариес баъд аз бемории пародонт талафоти ҷиддие ки ба назар мерасад, хоб ин қариб 40-60% яъне нобудшавӣ дар дандонҳо оварда мерасонад. ин маъмулан ба кариес вобастагӣ дорад ва дар бисёр мавридҳо беморон сари вақт ба духтур муроҷиат намекунанд. яъне аломатҳое ки дар пайдоиш дар қисмати сатҳи дандонҳо ё ки дар қисмати пеши дандонҳо пайдо мешавад, хоб аз чӣ сабаб бошад ки сари вақт муроҷиат намекунад ва ин ба оризаҳо оварда мерасонад. аз он ҷумла ба оризаҳое ки маъмулан ин ба пулпит ва периодонтит, яки илтиҳоби пулпаи дандон ва илтиҳоби периодонти дандон оварда мерасонад. табобати кариес вобаста ба дараҷаи осеб муайян карда мешавад. дар марҳилаи аввал истифодаи маводи дорои футор барои мустаҳкам кардани эмал мумкин аст. дар марҳилаи миёна духтур қисми осебдидаро тоза намуда, дандонро бо пломба пур мекунад. агар сироят ба асаб расида бошад, табобати канали реша гузаронида мешавад. барои пешгирии кариеси дандон сараввал бояд мо тибқи маълумотҳое ки дастрас мешаванд вобаста ба муроҷиати беморон. ҳолатҳое ҳастанд ки дар як сол 4 маротиба беморон бояд аз муоинаи духтур стоматолог гузаранд. шахсоне ҳастанд ки ниёз ба ҳамин чиз надоранд, дар як сол 2 маротиба. ба чӣ хотир? барои ин ки пеш аз ҳама сарчашмаи ҳама ин бемориҳое ки дар дандон пайдо мешавад, сарчашма аз кариес яъне хуруҷ меёбад ва баъдан ба дигар оризаҳое ки ба мисли пулпит, периодонтит ва илтиҳобгирӣ ё ки бемории омӯсӣ оварда мерасонад. ба гуфтаи мутахассисон, яке аз роҳҳои асосии пешгирии бемориҳои дандон нигоҳ доштани тозагии даҳон мебошад. агар инсон ба гигиенаи даҳон аҳамияти ҷиддӣ диҳад ва дандонҳоро мунтазам нигоҳбин намояд, эҳтимоли пайдо шудани бисёре аз бемориҳои дандон хеле кам мегардад. зеро дандонҳои солим на танҳо барои хӯрдани ғизо, балки барои зебоии табассум ва саломатии умумии инсон аҳамияти муҳим дорад. илтиҳоби мил, ки дар илми тиб бо номи гингивит маълум аст, яке аз бемориҳои маъмултарини дандон ба шумор меравад. ин беморӣ бо илтиҳоб, сурхшавӣ ва варами бофтаҳои милк зоҳир мегардад ва асосан дар натиҷаи ҷамъшавии лавҳаи микробӣ дар гирди дандонҳо ба вуҷуд меояд. гингивит марҳилаи ибтидоии бемориҳои пародонталӣ мебошад ва агар сари вақт табобат карда нашавад, метавонад ба шакли вазнинтар пародонтит гузарад, ки боиси осеби устухони гирди дандон ва ҳатто афтидани он мегардад. сабаби асосии
пайдоиши гингивит риоя накардани қоидаҳои гигиенаи даҳон аст. вақте ки инсон дандонҳои худро мунтазам ва дуруст нашӯяд, дар сатҳи онҳо қабати тунуки микробҳо ҷамъ мешавад. илова бар ин, тағйироти гормонӣ дар давраи наврасӣ ё ҳомиладорӣ, норасои витамини С, бемории диабет, тамокукашӣ ва баъзе доруҳо низ метавонад хатари гингивитро зиёд намояд. гингивит ин илтиёби милки дандон буда, асосан 4 намуди гингивит, ин гингивити атрофикӣ, гипертрофикӣ, дискриминативӣ ва ярагӣ. Асосан гингивит ин дар шахсони синну соли то 25-30 сола, яъне ки пайдо мешавад. баъдан баъди тавобат накардан, яъне хуруҷи дигар намуди патология ё ки беморӣ, ин пародонтит мебошад, ки пайдо мешавад. агар дар гингивит фақат як илтиёб дар қисмати милки дандон ба назар расад, дар бемории пародон бошад, ин аллакай бофтҳое ки дар гирду атрофи дандон ҷойгиранд ба илтиёб дучор меоянд. аломатҳои гингивит одатан бо сурхшавӣ ва варами милк оғоз мешавад. милк ҳангоми шустани дандон ё газидани ғизои сахт метавонад хунд шавад. бӯи нохуши даҳон низ яке аз нишонаҳои маъмул мебошад. баъзан бемор дарди сабук ё ҳисси нохушӣ эҳсос мекунад, аммо дар бисёр ҳолатҳо гингивит бе дарди шадид мегузарад. маҳз ҳамин хусусият боис мегардад ки бисёре аз одамон ба ин беморӣ аҳамият намедиҳанд ва ба духтур дер муроҷиат мекунанд. дар марҳилаҳои аввал гингивит ин худаш раванди баргаронда аст. агар мо сари вақт, яъне ҳангоми дарёфти ин намуди беморӣ, агар сари вақт ба тавобат фаро гирем, тавобатӣ асосан намуди тавобати гингивит, тавобати яъне доругӣ ё консервативӣ ва тавобати консервативӣ ҷарроҳӣ ва ҷарроҳӣ аст. дар марҳилаҳои аввал мо метавонем ки асlan гингивити катарайро тағиқи усулҳои тавобатӣ, яъне ки бо усули доругӣ ё медикаментозӣ мегӯянд, мо тавобат мегузаронем. баъдан баъди, яъне агар мо сари вақт ин тавобатро, яъне ки инҳоро бартараф накунем, ин оварда ба яъне гингивити гипертрофикӣ, гингивити ярагӣ оварда мерасонад, ки аллакай дар ин ҷо мо бояд усулҳои ҷарроҳиро истифода барем. хушбахтона гингивит беморӣ пурра барқароршаванда аст. агар он дар марҳилаи аввал ошкор ва табобат карда шавад, пешгирии он хеле сода мебошад. шустани дандонҳо ҳадди ақал 2 маротиба дар як рӯз, истифодаи риштаи дандон, муоинаи мунтазами духтури дандон ва риояи тарзи ҳаёти солим. бо таваҷҷӯҳи ҷиддӣ ба гигиенаи даҳон метавон аз илтиҳоби милк пешгирӣ кард ва саломатии дандонҳоро барои солҳои дароз нигоҳ дошт. дар вақти сари вақт дарёфти ин намуди беморӣ, яке аз проблемое ки дар миёни аҳолӣ паҳн шудааст, ин сари вақт ба духтур муроҷиат накардан. фақат дар баъзе ҳолатҳое мешавад ки беморон ба хунравӣ аз милк шикоят мекунанд, лекин сари вақт тавобат намегиранд, ки яке аз аломатҳои барвақтӣ ки ба гингивит дучор шудани беморон нишон медиҳад, ин аллакай хунравӣ аз милки дандон аст. агар сари вақт мо тавобат нагирем, ин аллакай ба дигар оризаҳои бемории пародон оварда мерасонад. пулпит бофтаи нарм аст ки дар қисми марказии дандон ҷойгир буда аз рагҳои хун ва нахҳои асаб иборат мебошад. маҳз ҳамин қисми дандон барои ғизогирӣ ва ҳиссиёт масъул аст. вақте ки сироят ё таъсири манфӣ ба ин бофта мерасад, раванди илтиҳоб оғоз ёфта дарди шадид ба вуҷуд меояд. пулпит ин худ илтиёби пулпаи дандон ё ки асаби дандон ба ҳисоб меравад ва сабабҳои асосии пулпит ё илтиёбигирии пулпаи дандон, ин сарчашм аз раванди кариес, ки оризаи кариес ба ҳисоб меравад ва дигар омилҳое ҳастанд, ки ба масалан пайдоиш ё гӯем ҳолатҳои илтиёбгирии пулпа оварда мерасонад. барои чӣ пулпаи дандон ё ки пулпит бисёр вақт дар баъзе мавридҳо беморон бо шикояти дардҳои шабона, дардҳои набзмонанд,
дардҳое ки ҳатто баъд аз истеъмоли маводҳои дардкамкунанда дард пас намешавад. ин асосан аз он хотир аст ки илтиёбгирии худи пулпаи дандон дар баъзе мавридҳо дардҳо хос ба дардҳои шабона мансубият доранд ва барои табобати масалан пулпаи дандон то агар мо табобати яъне гирифтани пулпаи дандон нагузаронем дар бисёр мавридҳо дард яъне пасшавии дард ба назар намерасад. сабаби асосии пайдоиши пулпит кариеси табобатнашуда мебошад. ҳангоми пешрафти кариес микробҳо қабатҳои сахти дандон, сирдор ва дентинтро гузашта ба пулпа мерасад. дар натиҷа бофтаи асаб илтиҳоб шуда дарди тоқатфарсо ба вуҷуд меояд. илова бар ин осеби шикастани дандон, таъсири ҳарорати баланд ҳангоми табобати нодуруст, инчунин баъзе моддаҳои химиявӣ низ метавонад боиси илтиҳоби пулпа гарданд. пулпит одатан бо дарди сахт зоҳир мешавад. дар марҳилаи шадид дард ногаҳонӣ пайдо шуда бештар шабона зиёд мегардад. бемор метавонад дардро ба гӯш, сар ё ҷоғ эҳсос намояд. ҳасосият ба нӯшокиҳои хунук ва гарм хеле баланд мешавад. дар шакли музмин бошад, дард метавонад суст ва даврӣ бошад ё танҳо ҳангоми газидан эҳсос гардад. баъзан беморӣ муддати дароз бе аломати равшан идома мекунад. омилҳои асосиш ин пеш аз ҳама яъне дучор гардан ба кариес, хуб аз таъсири яъне ангезандаҳои ширинӣ, ҳароратӣ ки ба илтиёбгирии пулпаи дандон оварда мерасанд ва як таъсири гӯем ё омилҳои ятрогенӣ ки ҳангоми нодуруст табобат кардан дар марҳилаи кариес, ҳангоми ташреҳ кардани дандонҳо ки ин ба илтиёби пулпаи дандон. агар пулпит сари вақт табобат карда нашавад, илтиҳоб метавонад ба бофтаҳои гирди решаи дандон паҳн шавад ва ба абсесс оварда расонад. ин ҳолат бо варам, дарди шадид ва ҳатто баланд шудани ҳарорати бадан ҳамроҳ шуда метавонад. абсесси дандон ин ҳолати шадиди сироятӣ мебошад ки дар натиҷаи ҷамъшавии чирк дар гирди решаи дандон ё дар бофтаҳои милк ба вуҷуд меояд. ин беморӣ одатан вақте пайдо мешавад ки сирояти бактериявӣ ба қисмҳои амиқи дандон расад. абсесс яке аз ҳолатҳои хатарноки соҳаи дандонпизишкӣ ба шумор меравад ва табобати фавриро талаб мекунад. сабаби асосии пайдоиши абсесс кариеси табобатнашуда ё пулпити бемуолиҷа мебошад. вақте ки кариес ба қабати амиқ гузашта ба асаб мерасад, сироят метавонад аз нӯги реша берун шуда дар устухони гирди он паҳн гардад. дар натиҷа организм барои мубориза бо бактерияҳо ҳуҷайраҳои муҳофизатиро ҷамъ мекунад ва дар он минтақа чирк ҳосил мешавад. осеб дидани дандон, шикастани он ё илтиҳоби шадиди милк низ метавонад сабаби ин беморӣ гардад. аломатҳои абсесс одатан бо дарди шадид оғоз мешавад. дард метавонад набздор ва тоқатфарсо бошад ва ҳангоми газидан ё ламс кардан зиёд гардад. милк варам мекунад ва баъзан варам ба рӯй паҳн мешавад. бемор метавонад баланд шудани ҳарорати бадан, бӯи нохуши даҳон ва ҳатто ҷорӣ шудани чиркро мушоҳида намояд. дар ҳолати вазнин варам ба гардан ё чашм паҳн шуда вазъи беморро бад мекунад. агар абсесс табобат карда нашавад, сироят метавонад ба устухон ва бофтаҳои атроф паҳн гардад ва ҳатто ба хун ворид шавад. ин ҳолат ки сепсис ном дорад, барои ҳаёт хатарнок мебошад. аз ин рӯ дар сурати пайдо шудани дарди шадид ва варам, муроҷиат ба духтур бояд фавран анҷом дода шавад. фарсудашавӣ ва шикастани дандон як ҳолати маъмул ва хатарноки дандонпизишкӣ мебошад ки ба бофтаҳои сахти дандон таъсир мерасонад. ин мушкилот метавонад боиси нозук шудани сирдор, пайдоиши кариес, дард ва ҳатто афтидани дандон гардад. сабаби фарсудашавӣ ва шикастани дандон гуногунанд ва ба омилҳои берунӣ ва дохилӣ вобаста мебошанд. фарсудашавӣ ё шикастани дандонҳо хеле зиёданд ва дар бисёр мавридҳо дар адабиётҳо дарк шудааст ки шикаст ё фарсудашавии дандонҳо ин пеш аз ҳама паст шудани микроэлементҳое ки дар таркиби бофтҳои сахти дандон ҷойгиранд.
یعنی سستشوی گوییم یا که روند دمیریزیسیای بافت سخت دندان به نظر می رسد و این به شکست یا ویرانشوی دندان ها آورده می رساند. یکی از سبب‌های اساسی فرسوده‌شوی دندان به سن و سال ربط دارد. با گذشت وقت سیردار بدنتین مقاومتناکی خود را از دست می‌دهند که باعث حساسیت و آسیب دندان می‌گردد. سبب دیگری معمولی گزیدن اشیاء سخت مثل یخ، چهارمغز یا حلقه‌ها و اینچنین آسیب‌های مکانیکی به دندان در نتیجه ضربه یا صدمه میباشد. عادت‌های نادرست نیز مثلا دندان زدن قلم، با دندان کشودن بسته‌ها یا گازیدن شکر و اشیاء سخت میتواند به فرسوده‌شوی و شکستن مساعدت کند. علاوه بر این، بیماری‌های سیردار دندان به مانند کاریس و پولپیت بافته‌های سخت دندان را ضعیف کرده خطر شکستن را زیاد میکند. توصیه من همچون متخصص همین ساحه این پیش از همه مراجعت به دکتر استوماتولوگ و پیش از همه اگر ما گیگینه شخصی خود رو رعایت کنیم ما میتونیم که از همه اون مثلا بیماری که خاص به بیماری کاریس هستند و بیماری بافت‌های سخت دندان و بیماری پارادون این پیش از همه سر وقت مراجعت کردن. دیگر چیزا گفتنی هستم که اگر چلیک در ادبیات درج شده است اگر تلفات دندان ها از بیماری پارادون اگر 100% در بر گیرد مقدار تلفات هنگام بیماری کاریس و اوریزای کاریس از 40 تا 60% در بر میگیرد. یعنی چی؟ هنگام بیماری پارادون علاقه جنبش افتیدن دندان ها که اوریزه سخت‌ترینی که با یعنی هنگام بیماری پارادون این سر وقت یا گیم که برمحل افتیدن دندان یا که از دست دادن دندان ها میباشد. هنگام کاریس باشد مثلا کاریسایی که بسیار هستند در کوکی دندان اینها برای سر وقت توبت کردنشون و برقرار کردنشون ما میتونیم که از مثلا خمیره یا که نمودهای پلمبویی که حاضر زمان هستند برای برقرار کردنشون و مدتی دراز یعنی از این دندان ها استفاده بردن است. هست حالتایی که مثلا سر وقت مراجعت میکنند در مرحله اول توبت کاریس رو میگذرونن و کوکی دهان بگیم که ساناسیا گرده میشه یعنی از معاینه میگذرد. در بسیار حالت‌ها وقتی ما نظارت میکنیم بیماران سر وقت مراجعت نمیکنند و این بعد مثلا برای برقرار کردن حالت دندان مثلا حالت استتیکی دندان حالتی که در دندان مثلا سطح خوینده هستند این علاقه فونکسیا گیم یا که فونکسیای خود رو از دست میدین و دچار کندن دندان ها به نظر میرسد. فرسوده‌شوی و شکستن دندان نه تنها به تبسم و قابلیت غذاگیری تاثیر میرساند بلکه میتواند باعث درد و التهاب عمیق گردد. معلول ایزوتونیکی معلولی که معمولا در مردم به حیث معلول از استفاده نمک یا سودا استفاده میبرند اصلا این در مرحله‌ای که التهابگیری یا اینکه پیدایش فساد هست استفاده برده میشد. در مرحله مثلا در بیماری کاریس بیماری مثلا پولپیت یا پولپیت این چیز یگم یعنی گویم جهت توبتی ندارد. با نگاهبینی درست و مراجعت سری وقتی به دکتر دندان میتوان سلامتی دندان ها را برای سالهای دراز تامین کرد. همین طور بیماری های دندان مشکلات های می باشند که توجه نکردن به آنها می تواند به مشکلات جدی سلامتی آورده رساند. در خاطر باید داشت که نگاهبین درست دندان ها کفالت تبسم زیبا و سلامتی شماست. تماشابینان عزیز، در برنامه انسان راجع به بیماری های دندان معلومات دادیم. با امید صحتمندی شما تا نشرهای آینده برنامه انسان خیر و خوش میکنیم.